салом бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилооти паёмро аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзури шумо мегардонем. Дар студия Омина Рустамзода. дар ҷумҳурӣ барои омодасозии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ беш аз 10 муассисаи олии таълимӣ ва миёнаи махсус вуҷуд дорад. Бо вуҷуди ин дар бозори сайёҳии мамлакат мутахассисони соҳибтахассус намерасанд. Аз ин рӯ омодасозии кадрҳои соҳаи сайёҳӣ беҳбудиро талаб менамояд. Вобаста ба ин ҳамкоронамон аз рафти даври иловагии имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии 2023 ва таваҷҷӯҳи довталабон ба ихтисоси соҳаи сайёҳӣ гузориш омода намуданд. бо мақсади таъмини арзёбии объективӣ, шаффоф ва одилонаи дониши довталабон баробар ҳуқуқи онҳо барои дарёфти таҳсилоти миёнаи олии касбӣ, гузарондани пажӯҳишҳо ва арзёбии сатҳи дониши хонандагони муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти ибтидоии умумии асосӣ ва миёнаи умумӣ, ҳаммасола дар мамлакат имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ аз тарафи Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда мешавад. Вобаста ба ин дар 14 маркази имтиҳонии шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва Кӯлоб тибқи рӯйхати тасдиқкардаи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи умумии шаҳрҳои зикршуда даври ниҳоӣ, яъне даври иловагии имтиҳонҳо ташкилу баргузор гардиданд. қайд кардан зарур аст ки мувофиқи тартиби муқаррар гардида имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ дар якчанд давр гузаронида мешавад ки даври якуми он тибқи ҷадвали тасдиқ гардида аз 1 то 7 июл гузаронида шуда буд. Барои довталабоне ки дар давраи дуюми ба қайдгирӣ, яъне аз 10 то 30 июн худро номнавис кардаанд ва ё дар ин давра интихобҳои аввалияи худро иваз кардаанд, гузаронида мешавад. маврид ба зикр аст ки дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии 2023 то ба имрӯз мувофиқи маълумоти Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон 76188 нафар довталаб худро ба қайд гирифтанд ки ин нисбат ба соли гузашта 6000 камтар арзёбӣ мешавад. Таваҷҷӯҳи довталабон бошад тавре аз қисмати омурии сомонаи расмии Маркази миллии тестӣ маълум мегардад нисбат ба солҳои гузашта каме боло рафтааст, аммо ин нишон дод ҳанӯз ҳам дар нисбати талаботи зиёд пайдо кардани ихтисосҳои соҳаи сайёҳӣ ба монанди менеҷерони касбӣ, роҳбаладгидҳо, туроператорҳо ва кормандони хизматрасонии сайёҳӣ дар бозори меҳнати мамлакат қонеъкунанда нест. агар мо омори мазкурро дар робита бо интихоби ихтисоси сайёҳат ва меҳмондорӣ аз донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон назар афканем, тибқи маълумоти мазкур ихтисоси мазкурро аз ин донишгоҳ аз рӯи шакли таҳсили рӯзона ва намуди таҳсили ройгон ҳамагӣ 85 нафар довталаб интихоб карданд. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ҳарчанд дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи мамлакат корҳои иттилоотрасонӣ ва тарғиботӣ ҷиҳати ҷалби довталабон ба ихтисосҳои соҳаи сайёҳӣ аз тарафи макотибҳои олии касбии дахлдори мамлакат гузаронида шуда бошанд ҳам довталабон бештар ба ихтисосҳои соҳаи иқтисодӣ, тиббӣ ва ҳуқуқшиносӣ таваҷҷӯҳ доранд. аз сабаби он ки ман ба иқтисодиёт ва география хеле шавқи зиёд доштам, ба ман имтиҳон осонтар буд. аз ҳамаи фанҳо хуб тайёрӣ дида будам ва умедворам ки аз ҳамаи имтиҳонҳо гузашта сазовори номи донишҷӯ мегардам. иқтидори кадрии соҳаи сайёҳии мамлакат ба таваҷҷӯҳи хоса ниёз дорад, зеро тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд бо ном роҳбаладони хатсайрҳои сайёҳӣ ва хизматгузорони меҳмонхонаву тарабхонаҳо танҳо бо донистани 1-2 забони хориҷӣ худро соҳибтахассуси соҳаи сайёҳӣ мешуморанд. Бинобар ин нокифоя будани нерӯи кадриву имкониятҳои техникии ширкатҳои сайёҳӣ ки ба қабули сайёҳон машғуланд, хатсайрҳои ҷолибноки сайёҳӣ бозид аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ, табиати зебо ва ғайраро ба таври кофӣ пешниҳод карда наметавонанд. Бинобар ин мушкилоти асосии соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат имрӯзҳо ҳанӯз ҳам нокифоя будани иқтидори кадрии соҳа арзёбӣ мегардад ки дар стратегияи рушди сайёҳӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба ин масъала диққати ҷиддӣ дода шудааст.